салом ба беҳтарин мухлисони дастаи дунё. имрӯз чанд хабарҳои нав дар бораи Барселона баромаданд ки воқеан ҷолибанд. мо онҳоро муҳокима мекунем, мебинем ки барои клуб чӣ маъно доранд ва чӣ гуна ба ояндаи даста таъсир мерасонанд. ҳамин тавр то охир тамошо кунед, ҳамаи чиз шавқовар хоҳад буд. пеш аз он ки сар кунем, мехоҳам ба шумо канали телеграми худро дар бораи Барселона тавсия диҳам. дар он ҷо фақат мухлисони ҳақиқии Барса ҷамъ шудаанд. мо на танҳо ҳамаи хабару рӯйдодҳоро муҳокима мекунем, балки бозиҳои Барселонаро мустақиман ва бо сифати хуб тамошо мекунем. имрӯз шумо метавонед бозии Барселона бар зидди Осасунаро дар канали ман тамошо кунед. ин бозӣ дар телеграми ман бо сифати хуб ва дар пахши мустақим намоиш дода мешавад. ҳамчунин шумо метавонед ҳангоми бозӣ лаҳзаҳои муҳимро бо ман ва дигар мухлисони Барселона муҳокима кунед. агар мехоҳед бозиро на танҳо тамошо кунед, балки фикри худро гӯед, муҳокима кунед ва аз бозӣ лаззат баред, пас ҳатман ба канал обуна шавед. ссилкаи телеграм-канал дар описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо ҳар як мухлиси Барса лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад барои шумо видеои ҷолиб баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Барселона мехоҳад бо дарвозабони 34-солаи поляк Войцех Шестни шартномаи нав барои 1 сол имзо кунад. ба гуфтаи Марка, вақте ки ӯро ба даста овардан, Ханс Дитер Флик ва роҳбарияти клуб дар бораи ин имконият фикр мекарданд, аммо қарор доданд ки аввал бинанд ки ӯ чӣ гуна бозӣ мекунад. ҳоло бошад Шестни худро нишон дод. дар бозии муҳими Лигаи Чемпионҳо бо Бенфика ӯ 8 зарбаро баргардонд ки боварии клубро ба ӯ боз ҳам бештар кард. аз ин рӯ Барселона ба нақшаи аввалаш пойбанд мемонад ва мехоҳад ба ӯ шартномаи нав пешниҳод кунад, аммо қарори расмӣ танҳо пас аз анҷоми мавсим қабул карда мешавад. худи ӯ ҳоло дар бораи оянда фикр намекунад ва баъди бозӣ бо Бенфика чунин гуфт: оё ман тобистон шартномаи навро имзо мекунам? ҳоло дар бораи ин фикр намекунам. ман тамоми диққатамро ба бозӣ равона кардам. мехоҳам ба Барселона кӯмак кунам, баъд мебинем ки чӣ мешавад. ҷавоби дуруст аз як дарвозабони касбӣ ки ҳоло танҳо ба бозии худ фикр мекунад, аммо маълум аст ки Барселона сабабҳои ҷиддӣ дорад ки мехоҳад ӯро нигоҳ дорад. якум, ҳифзи боваринок дар дарвоза бозӣ бо Бенфика нишон дод ки ӯ метавонад дар ҳолатҳои мушкил дастаашро наҷот диҳад. дуюм, шакли хуби ҷисмонӣ бо вуҷуди 34сола буданаш. ҳоло ҳам дар сатҳи баланд бозӣ мекунад ва метавонад як соли дигар кӯмак расонад. сеюм, таҷриба ва хунсардӣ дар бозиҳои мушкил муҳим аст ки дарвозабон бо эътимод ва ором бошад. бисёре аз мухлисон мегӯянд ки Шестни аз ҷиҳати равонӣ нисбат ба Тер Штеген қавитар аст. дар бозии бо Бенфика вақте ки Барселона бо як нафар кам бозӣ мекард, ӯ худро хеле ором ҳис мекард. дар чунин ҳолат шояд Тер Штеген хато карда якчанд гол сар медод. Флик ва роҳбарияти клуб тобистон қарор қабул мекунанд. агар Барселона ба ӯ шартномаи нав пешниҳод кунад, ин тасмими дуруст хоҳад буд, зеро Шестни ҳоло ҳам дар сатҳи баланд аст. баъзе мухлисон ҳатто шӯхӣ мекунанд ки Шестни танҳо дар сурати шартномаашро дароз мекунад агар ба ӯ иҷоза диҳанд ки дар дарвоза сигор кашад, зеро маълум аст ки ӯ тарзи ҳаёти на он қадар солим дорад. агар Барселона Лигаи Чемпионҳоро ба даст дорад, дар бораи Шестни ҳатто метавон филм сохт. шахсе ки қариб ки аз футбол рафта буд, бозгашт ва қаҳрамон шуд. бозии охирини рӯзи шанбе дар доираи даври 27-уми Ла Лига байни Барселона ва Осасуна баргузор мешавад. ҳоло дар чемпионати Испания ягон дастае нест ки аз шогирдони Ханси Флик бозии зеботар нишон диҳад. Барселона ҳуҷуми беҳтарини Аврупоро дорад ва имкони ба даст овардани требл, Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо ва ҷоми Испанияро низ нигоҳ медорад. аммо дар даври аввал Осасуна ғайричашмдош Барселонаро бо ҳисоби 4-2 мағлуб карда буд. оё Барса ин дафъа интиқом мегирад? албатта, Барселона дар ин бозӣ фаворити аслӣ ба ҳисоб меравад агар Флик пас аз бозии Лигаи Чемпионҳо ҳаятро пурра тағйир надиҳад. сабабҳои асосии бартарии Барса: шакли хуби хатти ҳамла, силсилаи ғалабаҳо, бозии бадтарини Осасуна дар сафар, хоҳиши интиқом гирифтан барои мағлубияти даври аввал. агар ҳамаи ин омилҳоро ба назар гирем, пас варианти хуб метавонад ғалабаи Барселона бо фарқи -2.5 гол бошад ки коэффисиенти он 2/154 аст. шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи TG Barsa ки бозингарони нав метавонанд дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозӣ кунед, аммо одат накунед.
Фрэнки де Йонг яке аз бозингарони асосии Барселона дар солҳои охир буд. Ӯ соли 2019 аз Аякс ба клуб омад ва барои ӯ 86 миллион евро пардохт карданд, вале то ҳол пурра роҳбари хатти нимҳимоя нашудааст. Ҳоло клуб бо ӯ гуфтушунӣ дорад ки шартномаашро тамдид кунад. Саволи асосӣ ин аст: оё ӯ ба клуб он қадар муҳим аст ки маоши баланд гирад ва оё Барселона дар ин вазъияти душвори молиявӣ метавонад чунин шартномаро имзо кунад? Яке аз сабабҳои асосӣ ин нигоҳ доштани субот дар хатти нимҳимоя аст. Ханси Флик даста месозад ва де Йонг дар нақшаи ӯ ҷои муҳим дорад. Илова бар ин, худи Фрэнки мехоҳад дар Барселона монад, зеро ҳам бо тарзи бозӣ ва ҳам бо тарзи зиндагӣ дар Испания одат кардааст. Оилааш низ ба Барселона дӯст шуда намехоҳад ба Англия равад, ҳарчанд ки Арсенал барои харидани ӯ ҳавасмандӣ нишон додааст. Аз ҷиҳати футбол де Йонг бозингари хуб аст. Ӯ метавонад тӯбро хуб назорат кунад, ба ҳамлагарон пасҳои хуб диҳад ва аз хатти дифоъ ҳуҷумро оғоз кунад. Вақте ки дар ҳолати хуб қарор дорад, метавонад ритми бозиро назорат кунад ва барои даста муҳим бошад. Аммо мушкили асосии ин маблағи шартномаи ӯ мебошад. Барселона мехоҳад шартномаи ӯро барои 3 соли дигар тамдид кунад ва ҳамон маошро нигоҳ дорад. 18-19 миллион евро дар як сол пеш аз андоз. Ин маблағи хеле калон аст, махсусан барои клубе ки вазъияти молиявии душвор дорад. Сабаби ин рақами баланд он аст ки Барселона ҳоло ба де Йонг маоши мафхугузоришшударо бармегардонад. Дар давраи пандемияи ковид клуб аз бисёри бозингарон хоҳиш кард ки қисми маоши худро дертар гиранд. Ҳоло вақти пардохт расидааст ва барои осон кардани ин раванд клуб ин маблағро ба шартномаи нав дохил мекунад. Ин масъала миёни мухлисон ва коршиносон ихтилоф ба вуҷуд овардааст. Бале, де Йонг бозингари хуб аст, аммо сатҳи бозии ӯ барои чунин маош мувофиқат намекунад. Агар бо дигар нимҳимоятгарони Барселона муқоиса кунем, пас айни ҳол Педри барои даста муҳимтар аст, аммо маоши ӯ хеле камтар мебошад. Илова бар ин, де Йонг баъзе камбудиҳо дорад. Сустӣ дар муборизаҳои рӯбаро. Барои бозингаре ки дар маркази майдон бозӣ мекунад, ин нуқсони ҷиддӣ аст. Масалан, дар бозии охирин бо Бенфика рақибон чанд маротиба тавассути минтақаи ӯ ҳуҷум карданд. Агар Араухо ва Шесни намебуданд, даста метавонист шикасти сахт хӯрад. Мушкилӣ дар бозӣ бидуни топ. Де Йонг бештар дӯст медорад ки бо тӯб кор кунад, вале ҳангоми дифоъкунӣ ё фишор овардан ба рақиб чандон фаъол нест. Мушкили шиддатнокӣ дар бозии муҳим. Вақте ки Барселона бо дастаҳои пурқувват бозӣ мекунад, ба даста ҳамон таваҷҷуҳ ва энергетика намерасад ки де Йонг дода наметавонад. Дар ҳамин ҳол алтернативаҳо барои ҷои ӯ мавҷуданд. Масалан, Марк Касадо ки дар корҳои дифоӣ беҳтар аст, ё Гави ки метавонад дар нақши нимҳимоятгари марказӣ бозӣ кунад. Агар Барселона нимҳимоятгари тавоно ва ҷангиро мехоҳад, ба ӯ бозингаре лозим аст ки нисбат ба де Йонг фаъолтар ва сахтгиртар бошад. Барселона метавонад яке аз се роҳро интихоб кунад. Якум, шартномаро тамдид кунад ва маошро нигоҳ дорад, вале ин маънои онро дорад ки клуб маҷбур мешавад маблағи калон пардохт кунад ки шояд ин аз арзиши воқеии бозингар зиёд бошад. Дуюм, кӯшиш кунад ки маошро кам кунад, аммо эҳтимолан де Йонг бо ин розӣ намешавад, зеро медонад ки шартномаи ҳозира ба ӯ иҷозат медиҳад ки чунин маош талаб кунад. Сеюм, де Йонгро дар тобистон фурӯшад. Ин шояд беҳтарин қарор бошад. Клуб метавонад қарзҳои худро пардохт кунад, маоши гарони ӯро аз душаш дур кунад ва маблағи ба дастомадаро барои харидани бозингарони дигар истифода барад. Хулоса, ҳолати де Йонг як намунаи равшани хатогиҳои гузаштаи Барселона мебошад. Клуб ҳоло ҳам бо мушкилоти молиявӣ рӯбарӯ аст ва бояд бо пулҳои худ хеле бодиққат муносибат кунад, на ин ки бозингароне ки арзиши худро пурра исбот накарданд бо шартномаҳои гарон мукофот диҳад. Бале, де Йонг бозингари хуб аст, аммо ӯ ивазнашаванда нест. Агар тобистон клуб имконияти фурӯши ӯро пайдо кунад ва бо ин маблағ ҳаёти худро пурзуртар кунад, пас ин қарор бояд бе дудилагӣ қабул карда шавад. Агар не, Барселона бозам бо мушкилии маошҳои баланд дучор мешавад ва дар оянда аз ин гуна қарорҳо зарар мебинад. хабар дар бораи дароз кардани шартномаи Роберт Левандовски чизи ғайриоддӣ нест. Дар созишномаи ӯ шарте вуҷуд дошт ки агар баъзе талабот иҷро шавад, шартномаи худкор дароз карда мешавад ва чунон ки дида мешавад, ин талабот иҷро шуд. Вале саволи асосӣ ин аст: ӯ дар даста чӣ нақш хоҳад дошт? Агар ӯ ҳамлагари асосӣ бимонад, ин як ҳолат аст, вале агар Барса воқеан ҳамлагари дигар ҷустуҷӯ кунад, пас даста аллакай ояндаи хатти ҳуҷумашро баррасӣ дорад. Вазъи молиявии Барселона ҳоло ҳам мушкилӣ боқӣ мондааст.
бинобар ин хариди ҳамлагари гаронбаҳо қариб ғайриимкон аст. Ҷонатан Дэвид ҳамчун як интихоби хуб ба назар мерасад. Шартномаи ӯ бо Лил тобистони имсол ба анҷом мерасад ва ӯ метавонад ҳамчун бозингари озод ба Барса пайвандад, ки барои клуб як варианти комил аст. Ғайр аз ин, ӯ аз Левандовски ҷавонтар, ҳаракатнуктар ва бисёр функсионал мебошад, ки метавонад ҳамлагарӣ кунад ва дар фишор, яъне прессинг кӯмак намояд. Дигаре ки номаш баррасӣ мешавад, Хулиан Алварес. ӯ бо услуби бозии Барселона комилан мувофиқ аст ва метавонад барои ояндаи клуб ҳалли хуб шавад. Аммо дар ин ҷо ду мушкилии калон вуҷуд дорад. Аввалан, гуфта мешавад, ки Барса омодааст барои ӯ 60 миллион евро пешниҳод кунад. Клуб ин маблағро аз куҷо пайдо мекунад? Дуввум, Атлетико шояд розӣ нашавад, ки бозингари муҳими худро ба осонӣ фурӯшад. Гузашта аз ин, иваз кардани ӯ ба Ферран Торрес чандон мантиқӣ нест. Бале, Торрес метавонад ба услуби бозии Диего Симеони мувофиқат кунад, вале арзиши Алварес барои Атлетико хеле зиёдтар аст. Бо назардошти ҳамаи ин, агар Барса воқеан мехоҳад хатти ҳамлаашро тақвият диҳад, воқеитарин вариант гирифтани Ҷонатан Дэвид ҳамчун бозингари озод мебошад. Хариди Алварес бошад хеле гарон ва душвор аст, вале эҳтимолан афзалияти асосии клуб ҳамлагар не, балки вингери чап мебошад, зеро дар ин мавқеъ Барса ҳоло мушкилии бештар дорад. Ҳамин тавр дар фасли наздиктарини трансферҳо тағйиротҳои ҷолибро мебинем, аммо ба воқеият нигоҳ карда бояд фаҳмем, ки буҷаи Барселона маҳдуд аст ва клуб бояд қарорҳои аз ҳама фоидаворро ҷустуҷӯ кунад. ба ҳамин тамом, бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.